ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзтон ба хайру шодӣ бошад тамошобинони азиз. хуш омадем ба канали оилавии мо. имрӯз хоҳиши дархости подписчико буд ки бисёртар куртаҳоро нишон тиҳен, фасонҳои нав, моддаҳои нава ина тамошо кунен. Ина як остиношай бо ҳами хеле новинка буромадагия, намиха парпарак, сангоқати украшени кадагия. Баъзе подписчико навистанд ки слишком куртаҳоро украшени бисёр мекунен. И хоҳиши ҳаму клиентҳое ки мо чӣ хеле ки ҳаваё мехоҳанд, мо ҳаму хеле мекунем. мо ай пеши хумон ягон таша фасон хучон вибирад мекунам, мо ай пеши хумон фасонҳоро намекунем. Чизе ки хучон меган и хоҳиши ҳаваёяй бисёр кам, бисёр шакли нами украшени вулгарни ай арӯсо мешава. Ина ягон кас туй мера, вечерни мера, ҳами хе маҳқул айшон. Чихе мо вайора мегем ки не украшени кам, скромник, вай ҳаму хе хоҳиш ка талаб кад, хоҳиши ҳаму клиент всегда прав меган, ҳаму гапи ҳавай кори ҳамура мо мекунем. Тамошобинони азиз, ман нархҳои куртаҳоро гуфтагиам, чанди медузанд, ҳамаша дар влогои пешинам ҳастай. Нарх зависит ай материалай, ай духтай, ай материали қиматай, сангош бисёрай. Ҳастай материала ки духтуш қинай, сангош канда намешам хе қинай, ба утюг якта вая мекани клеш беҳад ба қувватай. Хали материалора бо нархош қиматай. Барое ки мо азоби ира, меҳнати ира дидагиам, касе ки дузанда боша худаш мефаҳма. Ина дӯстони азиз, беҳад хоҳишо бисёр буд. ҳоли бо душанбе ки равам бо бисёртар ами духтана нишон метиҳам барои шумо. тамошобинони азиз, 10 мартай ира бинен чихе борон, эҳоз соат 4 ай соати ҳами 6 саҳар ки борон сар кадак. Саҳар духтарма мактаб бурдум, ҳами хе борони сахт таптар шудем. Ина игли дарахти зардолура бинен чихе гулаш буромадай, ҳами трезара ҳуй мекуни ҳавасат мекуна, бӯи баҳор мезана, умуман шамол нестай, ҳавои тозаи хушрӯ, ҳами қай ки ҳавои боронӣ. ҳамаи ҷо сабз шудагиай, гулора мебини, чандта дарахти зардолуай да ҳами таги дом да пешои дом мода бисёре дарахти мевагӣ. Пешвақт ами чикалвзда ками хуҷанда дохил мешава, иҷада рӯсо бисёр будан, беҳад дарахтои мевагӣ шинондагиянд тагои домда. хонумара сар кадам, хонума кадистам, хонумае ки ханум меган, урама ханум меган узбеко, ҳамхали гӯшт дора, пиёз дора, картошка дора, баъд капуст дора. дӯстони азиз, капустам андохтагиам, бениҳоят ба мазза мешава, капусташ мулоим мешава. ҳами капустша намеги ки дар дарунаш капуст дохтагиам, аҷоиб маззаш ба мазза мешава. иҷа золаша тинӣ кадам, ма да замин тинӣ кадам, да сирфа тинӣ кадам, иҷа аллакай печонда да мантупазак мондам ки тез шава, барое ки печонданша медонен. Май хе кулла када тов додай хали напечондам ранги самбусара вайша зволаша. ихе даймо байниш ду була кадам, хамири бисёр нашава гуфтам. ду бор хели тобш додам. баъд дар лист руған кадам, 3 руғана кадам мондумша, бо дар фаршам руған кадагиам. баъд дӯстони азиз, дар тестаи ҳами хонума 1 тухм андохтам, оби ширгармак да намак андохтам. иҷа зиёти кад, листо пур шуд мантупазака, бо дигим рейс мемону мепаза. иҷа пухтагиёша ҳозир бардоштам бурдан, охирон хидмда мондак. аввала мугудакора инша
гирифтам дар тарелка ҳамашон дароӣ кардам хурдестиян охир дахдам баъд сиёмка карда вақти сиёмкарам дига қатъи ҳами як кор дошта бошӣ чӣ хел хамири қинайда то ӯро тунук мекунӣ то фарш тайёр мекунӣ рӯзи дроз вақтат қатъи ҳами мегзара. Ина дӯстони азиз бинен чӣ хел тунуктарак омадак барое ки хамириш кам биёяд. Гуфтам хали кулла мекунам ранги хамири самбуса баъд чанд қабат хамир мешавад айура и 3 қабата шуд и ҳам барои ҳамун бисёр лист дода гирифтам хали тунук кардам бисёр лист бурдак. Агани ма ҳамун 3 золара 6 та листи май хали калони баъд нест листош ман тупазакои нами алюмини дарозо ҳама калонош размери калонош хай гудакои ман нағз мебинанд ами чизои хамирира беҳад ами бамаза мешава бо гӯшти резаи дарунашда чӣ қадр хушрӯай чем фарш кунӣ через мясорубка и нағзайда баъд хамиршам бамаза омад мулоимаки хушрӯ омад. Гуфтам як тухм вай оби ширгарда намак тамом орд хати хамири хали на сахти бад на сусти бад шуридам. Ина бо чакка қатӣ беҳад бамаза мешава. Ма боложа зелен ягон чӣ намекунам ами чакка қатӣ зерабоя аллакай бурдагием дар хонаҳай дар хона мешинам мехӯранд ҳолиам мо дар ҳаво хали як тобистон бори неста гарм ки дар кухнӣ бишинем бихӯрем дар хона мешинанд ҳама каса. Ина охирон ака худамда тайёр шуд ҳозир меравам. Касе ки абед дора бо ё иштиҳои таом ба морам иштиҳои таом дӯстони азиз бо мо бошед давоми видеора то охирша тамошо кунед. раҳмат ба нафароне ки дар ҳами видеои пешина суханои нағз гуфтанд. духтаро ина золаи самбусара бинен чихе ман 3 та золара тунук кардам рӯған кардам боло ба боло инамихе ғафз мебӯяд чихе қабатош маълумай иҷа ва ё рӯғани гова чизош мондагиай бо ина қаи мебирем қабатоша ма барои қабатоша гуфтам нишонтонтиём рецепти ами самбусаи кадагима ма дар вай менависам комментария поёнашда ки шумо закрепит мекунам бигирен. Ина бинен чихе қабатош чихе маълумай ина самбусаи варақӣ мешавад рӯғани гов қатию рӯғани нем пахта қатӣ аралаш кадагиам. Гап дар инае ки ҳам рӯғанат хушрӯ резонак боша баъд 3 қабата золара тунук мекунӣ якҷоя боло ба боло мемонӣ ай ҳамун ҳисоб чӣ қадр рӯғанӣ мешавад. Я 20 минут дамаш метем ба тунук мекунем чӣ қадр слоёни хушрӯ мебиёяд. ина қабатоша бинен маълумай уже неми ҳамаш яхелай. иҷа давози рӯғани гов қатӣ кардам як золаш худаш 2 та 3 та лист мешава ҳами 3 та газола рӯбарӯ хай 2 та мебирем корам тез мешава ҳамаш я размер меояд баъд ина самбусаҳои бениҳоят бо гӯшти реза қатӣ самбусаҳои иҷора аҳамият нади иҷо ҳама рӯған ҳозир рехтагиай ами самбус дар сирфая сирфа тунукадагӣ дар замин чистам пешина тоҷики худмон сари сирфа да тунук дорам самбусара чӣ қадр рӯғаноша вай шуда қабатошухе рӯғани хушрӯвай. самбусаҳоро печондам тухма болошда шакидам тухм зардиш қад сафедиш якҷояяй баъд ман сиёдона мекунам ҳам сиёдона вид метия самбусада ҳам чӣ қадр нағзай барои ами хамирияй сахтай ӯ сиёдона ҳал мекунад. тонен агар дар нонорам кунен дар самбуса ҳатман кунен чӣ қадр нағзайда ман пас тайини мекунам ҳам видиш хушрӯча меша ба қабатоша бинен маълумай қабат омадагиай. касе ки равғани гов нестай мисол дар дигар давлатҳо ҳам бошад ина шедрай лета ягон хел маргарин қатиам мекунӣ самбусаи резонаки хушрӯ мебиёяд. ман ба шедрай лета чӣ мекунам фатири қатқат мекунам вале ягон бор самбуса накардам таплёни масла қати самбуса кадагиам бениҳоят резонаки мулоими хушрӯ омадагиай. айса ака рӯғани гов ки боша бо хай рӯғани гов ҳатман
ҳамин самбусада аҷоиб вай мекунада, резонакиша хушрӯ мекуна, бо қабатош маълум меша. хай нишон додам қабат ай чӣ вобастагӣ дора, ай ҳамун сета золара рӯ ба рӯ мекунем. баъд дар духовка дар 200 градус мемонам. пиёзша майда реза кардагиам, бениҳоят майда. ҳай чӣ қадр сокиш мебуроя, ранги ҳамун самбусаҳои танӯрӣ меша. ина бинен иҷа самбусаҳора сирха ки хушрӯ омадак. вале баъзе одамо меган зардира холӣ шакидан дар корда самбуса. Не, инама сафедиш хати якҷоя мешакам, не ки ҳамихе сип сирхак мебиёя. бо як размерай бинен, агар нима ҳавая як хелиш ҳаст калон, неким ихе аксариятш як размер омадагиай. бениҳоят резонакай бинен чӣ хелҳози овозшам. ина резонакишам диден чиқа хушрӯ омадагиай, даже сочниай овош ина буромадистай, ови ҳами пиёзо об шудагиай, чиқа хушрӯ омадак. И влоги мо влоги дурӯзашу тамошобинони азиз. вақт набуд ки ман монтаж кунам, ака ягон кори муҳим набуду. хай бо қадами зиндагӣ кӯдако мактаб мераванд, камтар успед накардам. иншоалло бо ки душанбе рафтем, бо влого бо бисёртар мешава, влогои шавқовар. ай душанбе ба ҳамун хоҳиши подписчико ки бисёр дарз гуфтанд дар бораи духтан боша, албатта ман барои шумо кӯшиш кардистам ки ҳамхали влого бисёр шаванд. иҷада як листша ман сиёдона накардам, барое ки мардаки мада сиёдона маъқул нестай. як листша бе сиёдона кардам. дига ман барои худам, барои кӯдако гуфтам ҳамин сиёдона хӯрданаш нахстара ки бо ҳам ҳал мешава. мардаки мада маъқул нест сиёдона. ҳаминҷа камтар як дастархонча кардем, ҳамихе кӯдако қати шиштем, хидмон ба хидмон. ҳамин кайки ки торт боша, Зайнаб ден раждени май мега мера шам мебиёра, ҳамҷа дақиқа шамои ай ден раждениашо мондагиай мебиёра дар ҳаминҷа кӯдакая хирсандӣ мекуна. барои ҳамо овардем мондем. и хел бигӯем ки мо зодрӯз қайд кунем, ягон хели чизо неста. ҳамихе химон ба химон кӯдако қати мешинем, просто хирсанд мешаванд кӯдакан. инам хали тамошобинони азиз, касе ки то охири видеоро тамошо кардак, лайку комментариёй ки фикри худтона нависен, лайкора монен, рекламаора дастгирӣ кунен, тамошо кунен. дӯстони азиз, то ки камтар пешравӣ шавад дар канали мо, бо мо бошен. ба ҳамин влоги хидма ба охир мерасонам. дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошен. то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.